ба чемпионати қирғизистон мегузарем. қирғизистон ҳам ба лигаи бартар яъне премер-лига гузашт ва шумори дастаҳояш низ зиёд гардид. агар солҳои охир дар лигаи қирғизистон 8 даста буд, пас соли 2024 шумори дастаҳо ба 10 адад расид. ҳамаи клубҳо 27 бозӣ гузаронданд. дар натиҷа ба клуби Абдишата муваффақ гардид ки имсол низ ба унвони чемпионӣ расад. аз 27 бозӣ 22 ғалаба, 3 мусовӣ ва 2 бохтро соҳиб шуда, аз ҳамаи дастаҳо бештар ба дарвозаи ҳарифонаш гол зад. таносиби тӯбҳо 67 бар 15 буда, шумораи имтиёзҳояш ба 69 адад баробар шуд. тавре расонаҳо хабар медиҳанд, сармураббии ин даста мутахассиси ӯзбек Ислом Ахмедов ки маротибаи дуюм Абдишатаро ба унвони чемпионӣ ноил кард, бинобар сабаби дар ҷоми даъвати конфедератсияи футболи Осиё аз гурӯҳ набаромадани Абдишата аз мансаби сармураббигӣ ба истеъфо фиристода шуд. дини дувро боз як дастаи мумтозу маъруф Дордой ба даст овард. Мурас Юнайтед доими далоҳии биринҷӣ гардид. Дордой 59 ва Мурас 54 хол ба даст оварданд. зинаи даҳумро Қирғиз Алтин бо 20 имтиёз ишғол кард ва премер-лигаро тарк намуд. дар чемпионати Туркманистон низ ҳама мусобиқаҳо ба анҷом расиданд, ба ғайр аз чанд бозиҳои мафхузошта ки бо ширкати Алтин Асир боқӣ монданд. дар Ёкари лига 9 даста дар мавсими имсолии футбол иштирок кард. чемпиони соли гузаштаи ин мамлакат дар Ёкари лига Аркадак имсол ҳам песаф аст ва аз наздиктарин даста Аҳал 23 имтиёз бештар дорад ва аллакай унвони чемпиониро соҳиб шудааст. зинаи дуввумро Аҳал ишғол мекунад. ин даста 67 имтиёз дорад. Алтин Асир ё Олтин Аср соҳиби медалҳои биринҷӣ хоҳад шуд. се бозии ин даста бо Ашқобод, Копедак ва Аҳал боқӣ монданд ки ба ҷадвал таъсири бузурге нахоҳанд расонид. дар зинаи охир энергетики Туркменбошӣ қарор дорад ва тибқи низомнома Ёкари лигаро бояд тарк гӯяд. дар бозиҳои лигаи бартари Эрон даври 12-ум ба анҷом расид ва дар ин кишвар мавсими футбол дар фаслҳои тирамоҳу баҳор гузаронида мешаванд ва мисли мусобиқоти футболи аврупоист. ҳоло баъди 12 давр трактори Табриз дар садри ҷадвали мусобиқот қарор дорад. ин дар ҳоле аст ки сипоҳони Эрон то 3 давр пеш дар зинаи аввал буду баъди мусовиаш бо Насоҷии Мозандарон 1-1 ба зинаи дуюм поён рафт. дар даври охир дастаи Ваҳдат Ҳанонов Персиполисро дар варзишгоҳи нақши ҷаҳон мубталои шикаст намуд. дар ин бозӣ футболбози тоҷик Ваҳдат Ҳанонов ба майдон наомад. Ваҳдат дар ҳайати сипоҳон аз оғози мавсим 7 бозӣ анҷом дода 6 маротиба аз дақиқаҳои аввал ба майдон омад ва 513 дақиқа дар майдон буд. дар ҳайати сипоҳон дар 4 вохӯрии лиги чемпионҳои дуи Осиё ширкат намуда 1 гол ҳам зад ва дар бозии ҳазфии лиги бартари чемпионҳо ҳам 1 бозӣ анҷом додааст. дар вохӯрӣ бо дастаи Персиполис ки ҳоло манзури шумост, Муҳаммад Ҳазбавӣ дар дақиқаи 16 ҳисобро кушод, аммо Муҳаммад Худобандалу аз дастаи Персиполис бо гузашти 10 дақиқа аз голи сипоҳон ҳисобро баробар намуд. Меҳдӣ Лимучи Тороҷӣ дар дақиқаи 71 голи пирӯзиоварро ба дарвозаи Персиполис зад ва 3 имтиёзи пурарзишро ба сабаби дастовардҳояш ҷо дод. дар лигаи бартари Эрон сипоҳон аз 12 бозӣ 8 пирӯзӣ, 3 мусовӣ ва 1 бохт дорад ва бо каси 27 имтиёз дар зинаи дуввум мебошад. дар зинаи аввал трактори Табриз бо 9 ғалаба, 1 мусовӣ ва 2 бохту 29 имтиёз мавқеъ гирифтааст. агар сипоҳон аз лиги чемпионҳои дуи Осиё дар канор шуд, ҳамакнун барои унвони қаҳрамонӣ муборизаро дучанд хоҳад кард. дар лигаи бартари Эрон 16 даста ҳузур дорад ва Персиполис дар зинаи сеюм ва Фулод дар ҷои чорум ҷойгир шуданд. дӯстони гиромӣ, аз раванди чемпионатҳои дигар кишварҳои Осиё мо ба шумо дар барномаҳои оянда маълумоти дақиқ пешниҳод хоҳем кард. дар ҳамин ҷо бо ҷамъи ҳамкоронам барномаи имрӯзаи футболи Осиёро ба поён мерасонам. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр то бозӣ. худро эҳтиёт кунед.